26 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Роштқалъа нерӯгоҳи обии Себзорро ифтитоҳ намуданд. иншооти муҳими соҳаи энергетика аз 3 агрегат иборат буда, иқтидори истеҳсолии он 11 мегаваттро ташкил медиҳад. нерӯгоҳи обии Себзор дар доираи дастгирии ҳукумати кишвар нисбат ба фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ бо ҷалби сармояи хориҷӣ сохта шудааст ва технологияи насбшуда имкон медиҳад, ки дар як сол зиёда аз 77.6 миллион киловаттсоат нерӯи барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза истеҳсол карда шавад. нерӯгоҳи барқи обии Себзор аз намуди нерӯгоҳҳои дериватсионӣ мебошад, ки об аз сарбанд тавассути қубури обгузар ва бинои нерӯгоҳ ба толори мошина омада дастгоҳҳоро ба кор медарорад. нерӯгоҳи барқи обии Себзор бо системаи худкор ё скада таҷҳизонида шудааст, ки ба мутахассисон имконият медиҳад, ки аз идораи марказӣ нерӯгоҳи барқи обии Себзор ва дигар зеристгоҳҳои ширкати барқи Помира энерҷиро идора ва танзим намоянд. Тамоми технологияҳои муосир инҷо истифода бурда шуданд. нерӯгоҳи обии Себзор имкон медиҳад, ки 220 000 аҳолӣ ба барқ дастрасӣ пайдо намоянд ва ин барои рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. инчунин барои содироти барқ ба дигар давлатҳо имконияти иловагӣ пайдо шуд. ёдовар бояд шуд, ки санги асос барои бунёди нерӯгоҳи обии Себзор аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 29 июли соли 2015 гузошта шуда буд. дарозаи сарбанди нерӯгоҳ 65 ва баландиаш 85 метрро ташкил медиҳад. дар сарбанд аз соли 2023 корҳои сохтмонӣ оғоз шуда то инҷониб ба охир расиданд. сарбанд аз 4 қисмат иборат аст. якум аз худи сарбанд, дуюм аз канали обпарто, сеюм даромадгоҳи об, чорум иншооти обтозакунӣ. дар сарбанд дар давоми 2 сол зиёда аз 400 мутахассисони маҳаллӣ корҳои сохтмониро бо сифат анҷом доданд. айни ҳол нерӯгоҳ кор карда истодааст. дар ин иншоот мо ба корҳои васл насби дарвозаҳои корӣ, дарвозаи садамавӣ, дарвозаи опарто ва панҷараҳо машғул шуда, айни ҳол ин корҳоро мо ба итмом расонда дар як сифати хуб ба итмом расондем. ин дарвозае ки ҳозир мо мебинем, ин дарвозаи опартои нерӯгоҳ аст, ки дар вақти об нерӯгоҳ дар кор набудан ин дарвоза кушода шуда об партофта мешавад. баландии ин дарвоза 10 метр аст. айни ҳол дар ҳолати корӣ аст. мавриди истифода қарор гирифтани нерӯгоҳи обии Себзор имкон фароҳам овард, ки дар Бадахшон истеҳсоли нерӯи барқ 25% зиёд ва эътимоднокию сатҳи таъминоти барқ беҳтар шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди нерӯгоҳи обии Себзорро барои беҳшавии таъминот бо нерӯи барқ ва рушди дучанди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ муҳим арзёбӣ намуданд. дар вақти бунёди нерӯгоҳи обии Себзор то 600 нафар бо кор таъмин шуданд ва истифодаи техникаи муосир имкон фароҳам овард, ки сохтмон тибқи талаботи лоиҳавӣ ба анҷом расонида шавад. мо дар тӯли зиёда аз 2 сол бо ҷалби мутахассисони дохилӣ ва хориҷӣ корҳои асосиро дар нерӯгоҳи барқии обии Себзор ба итмом расонидем. аз ҷумла бунёди толори агрегатҳо, сарбанди нерӯгоҳи барқии обии Себзор ва лӯлаи обрасон, ки дарозии 3000 метрро ташкил медиҳад ва дар ин гуна иншоотҳои гидротехникӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамто надорад. мо бунёдгарони нерӯгоҳи барқии обии Себзор, муҳандисон, кормандон ва кулли ҳайати, ки дар бунёди ин нерӯгоҳ, ин иншооти таърихӣ ширкат карданд, ифтихор аз он дорем, ки баҳри расидан ба қуллаҳои баланди миллати хеш ва татбиқи ормонҳо ва ҳадафҳои хиратмандонаи пешвои миллат фаъолият ва кӯшишу саҳми худро гузошта истодаем. дар маҷмӯъ 97% корҳо дар нерӯгоҳи Себзор аз ҷониби коргарону мутахассисони тоҷик ба итмом расонида шудааст. истифодаи технологияи муосир имкон додааст, ки фаъолияти нерӯгоҳ ба таври худкор сурат гирад.
нерӯгои барқии обии себзор пурра бо технологияи худкор таъин гардида системаи назорат ва идоракунии фосилаи янес карда насб шудааст ки ин технология пешрафта ба кормандон имконият медиҳад ки фаъолияти истеҳсолот ва идоракунии нерӯгоро бо самаранокӣ ва дақиқати баланд таъмин кунад. таҷҳизотҳои насбшуда ба мо имконият медиҳанд ки мо хуб фаъолият кунем. солҳои охир бунёду навсозии нерӯгоҳҳои обӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари зиёдшавии иқтидори истеҳсолӣ ҳамзамон ба баландшавии малакаи касбӣ ва саҳмгузории мутахассисони тоҷик дар бунёди иншооти гидроэнергетикӣ мусоидат намуд. баъди мавриди истифода қарор гирифтан дар нерӯгоҳи обии себзор 20 мутахассиси маҳаллӣ бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуд. барқи тавлидшуда дар зеристгоҳи 110 киловолтаи себзор танзим гардида тавассути хатти интиқоли барқи 110 киловолтаи себзор хорух бо дарозаи 18 километр ба шабакаи умумии барқи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон пайваст мешавад. барқе ки дар нерӯгоҳи барқии себзор истеҳсол карда мешавад дар ҳамин зеристгоҳ омада ба шаҳри хорух интиқол дода мешавад ва аз он ҷо ба тамоми шабакаҳои барқии умумиҷумҳуриявӣ пайваст карда мешавад. дар ҳузури ҷаноби ҳолии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нерӯгоҳи барқии обии себзор ба истифодаи саноатӣ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии он 11 мегаваттро ташкил медиҳад. агар дар миқёси вилоят бигирем нерӯгоҳи барқии помир 1 иқтидори истеҳсолии он 28 мегаваттро ташкил медиҳад ва иқтидори истеҳсолии ин нерӯгоҳ 11 мегаваттро ташкил медиҳад ки ин дуюмин тавонотарин нерӯгоҳи барқии вилоят мебошад. татбиқи стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037 тавассути таъмини истифодаи самараноки захираҳои табиӣ, ҷалби сармоя, роҳандозии технологияи муосиру инноватсионӣ ва дар ҳамин замина бунёди нерӯгоҳҳои барқи обӣ таъмин карда мешавад. бунёди нерӯгоҳи обии себзор дар доираи амалигардонии барномаи иқтисоди сабз аз ҷониби ҳукумати кишвар далели афзуншавии муваффақият дар самти ҷалби сармояи хориҷӣ, истифодаи технологияи муосир, саҳмгузорӣ дар пешгирии дигаргуншавии иқлим ва афзуншавии дастовардҳо дар ҷодаи тавлиди энергияи сабз арзёбӣ мешавад.